AHM Records. Мард бачаи тоҷик, мужики number 1. Саркадаи ТЖК, то штати Мичиган. Байрақи баланд, монанди кӯи Сомонӣ. Агар бадонӣ ба қуввате май давраи Сосонӣ. Мо қувваем, алоқа ба алоқа. Тамоми дунё қати, тоҷикта нести тоқа. Овозои авлод, да гӯшои СНГ. Мо сума сумегем, намегем тенге. Тоҷикам, абача, на зоғма, на ара, на дагам, на чечен. Ягон ҷо намехара, хуни мара хуш накарда қати дига ҷо. Агар фората пешравӣ, биё шавем якҷо. ҳамватани ману ки шамшера тест кӯ. Тай тани ма душмани тоҷикора нест кӯ. Танай тоҷик сипарасту, сари вай ай сангай. Қувваи тоҷика дидам дар чеҳраи бобом сангак. Мадан ақл кардан дар бораи шӯриши восе. Ба чӯби дарахт мечангидам, меҷангид як ба се. Дар майдони васе ҷон месупурдан мардои шуҷоъ. Ки мо қадру эҳтиром кунем ватан монад чӯчон. Сабри тоқата интихоб ка касе да ғариб биай. Фикри ободира дорем, фикри тудам хайри. Иам пеши меҳмони тоҷик да биброр мағзи чахса. Болои сар ки байрақи сирхи сафеду сабза. Средняя Азия — это мы, Сух, Бадахшан. Прямой эфир, город Куляб, Таджикистан. Аями аво, мы кашем нафас. Хатлони колоною, это бей марказ. Баромади тоҷик, бача дадани Обама. Забыт, фаромӯш намешава ҳеҷ вақт Дилшод Назаров. Фаромӯш намешава ҳеҷ вақт Сомониён. Мо ҳама як қувваем, бандида миён. Хидам нарафтам Нью-Йорк, наки овозом ҳамуҷай. И қувваи тоҷикай, и қувваи куҷаи тоҷикои Берлина, Петербурга, Вашингтон. Пацанои ғариб муваффақиятда кашелёктон. ношинос биё даи ҳаёт бошем ошино. Да пеши домомон бояд қаторак бошан мошино. Мошино кунем да меҳри реп, яъне имавод. Ҳамаи халқи тоҷикистон бояд боша я авлод. Алоқа да шикорчӣ, ма шодам ки тоҷикам. Худованди меҳрубони халқи тоҷика. Оҷика камтар нав сабукиш ки қувва куни тоҷик бидана. Ки да дига давлатам бигани наи тоҷик бидана. Фарҳанги ана миллат ана ҳақиқат. И гапҳои арзона ки мо така қимат. ғарибои идиёра пешвоз гирен ба мурчак. То ки да куча бача филнасоза ай мурча. Як нами қувваи тоҷикии мой. Да любой кунҷи мамлакат чемпион тоҷики мой. Фората клубги мо ва лавзи тоҷики. И таб тозаша батони қати мо қушата. Неки та парто дозаша. Чиста мара по-братски дасте касте тайда даст авлод. Мо ҳама як қувваем кута ҳар рӯз мара пир савол. Яхило спорта пеш бурдан дасти мо да мон санъаташ. Чӣ хеле бо фората уметем санъата ба любой санъаташ. Ма мебарам пеш то охира намехе гапа кора. Касе ки бо мене путат гуменем намехе тапа кора. Тера бо мефора гарчи мо да те нестем шинос. Барои ки қувваи мо мекунад фарқ, мо нестем ифлос. Як ду ширка ду сет чор чойники чой. Мо тоҷикон ба заминои пахтамон ҳастем бой. Панҷ гӯшка панд бародар якси қаҳрамон. Мо ҳамамон тоҷик дорем шашта қаҳрамон. ҳафт шаби пурситора, ҳафт рӯзи осмонбус. Надорем метро, неки дорем автобусу троллейбус. Мо озоде мегардем пиёдаву савора. дар рӯи замин ҷумҳурӣ да кайҳон дорем сайёра. расул боқӣ дар сартоқӣ нишон дод тоҷикора қувваша. қарзи ҳар як шаҳрванд ободии ватаншай. ма ҷаллоди одӣ пайрави ҷаноби олӣ. муқаддасоти манишо парчам ва суруди миллӣ. қувваи тоҷикӣ, тоҷикӣ сухан кардан май. дар шаҳрҳои мамлакат озодона гаштан май. бародарон да бар ман агарам қоқай карманӣ. қуввати ватани май ки ҳеҷ ка беҳуда намезанад дарма. сарма бардошта сухан кардам. Когда ма правам вақте қати маам фикрай. Тоҷикай чортарафам да ғариби номуси. ҳар як ғариб ватанша. ӯ ватан дорай барои ки да ғарибирам ёдора ватанша. ҳамраша қати мо сулҳа пеш бар сум чиркай. усмон чирка ба сухан ба хита хеш қарти хештан шиносира. ёд бигӣ ай и авлод ки да ҳамватане да душман бираса зарбаҳод. Сартопамон ба қувват, пушти тоҷико ба қувват. бисёри баттар накаб бутад ки мезанемат ба куал. хунда ҷӯш маракаш вақте гуфтам тоҷикита. да фалон ҷо чемпион шидак и фахрита. дил месӯза вақте ки меган ғарибо да азобай. камай вақте бигири номи тоҷикора да азорбай. ба намехед тарихи бое ки хела дуру дароз
Zaj mo boja gjëdona knem ban gjë po mire darvoza Togjik baja kovoza jo voza beru najki shvat Moda fikri sulu dustiem na inki kështan Khështa boloj khësh munda me soze mo obodira Hama sargjam shida em bajn bare mo kam budira Vaqti o maturoni Bardov tam pojan doza Vaqti o maturon Peshvozgi qovan doza Beja gon doza Beja gon dudi kijo Pa qoj imash kiram dora I allodi si jo Nekim baniati safet Katia ka i musafet Abedi bakua dorem bodaja gon kafe Bardorem bayraka Ki bojat hama bina Mo bakuate monandi bahromi çubina Ay davra e kadim Tojik bët tojhdor No musador Va nomi I vatana bardor Tokanesi ta jot nabror Tojik baqa Mo kuajem da jot brigi ira baqa jo qa Tojik kuvadora vaqte hamame sarjam Az ruj ilm jo varzish bolo kënem parqama Qana mud lahgja Amo dorem jak zabon Jak savon Qaro khëta dori berun Az zabor ma khondën kito bi tojikoni ustot Bobo gjona qandi mardoni shëgjo Së pori dan ta në gjona Ne kite qoka destinoro Zhigi dori bajon Bistë panso kablazin qishit Të bior bajot Dus pëdor vatan ta pra Dar ka dom holate bosha Dus pëdor të fakhër ka zjot Pëdon tarikhi bosha Kam tara këmem tahlil Khela shidem bënjot Tojikiston khurd vale tojik Dar ta momi dën jo Vatanım sarba po boya kuvay ham vatanım O bodi sar zaminım ham sababi khandidanım Tangay dai jamiyovu mada basay Hay garibi ki mara mezanan basang Sadi sherozi umari khayom rudaki İnşallah repşan peşme barem bazaboni tojiki Az cumlayı kheshtan shanidani sukhana fakhray Kuvay tojiki ma qimati shabe narkhay U kaseki mora pas mezana da khorija Neki milad ma tamoman da khunësh nestaj jang İnson bëdani muaj kosa I vajo sarzat Boloj sarkën bayrak I sërkhë safedë sabza Bitebasım, etemasum, balibasum, malabasım, madabasay Kida bajni halki dënjo tojikëm Batabasum, se një volo harjak tojika o gjikën Kowaj ohan garma, kitopi tojikon Ka do hangi karma, tojiki dehkon Mo nështëm që qen, mo nështëm daga Mo tojik baqem, mo mestëm daga Mo mestëm daga Ma spitamen, ma somonion, ma supermen, ma musalmon Alhamdulillah, khonam garmaj, alhamdulillah, prata barmaj Aulodi tojik re bakuat, to dami torik mikrokual Aulodi tojik, o dami torik Kuaj mo, misoli kuaj barkas Mo galtiden të khandidi, me hezen bo barkas Studia, padli mir! Mira, bon,